дар даврони соҳиби истиқлолии мамлакат зери сиёсати бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатнон бо вусъат ҷараён дорад. ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Данғара низ раванди созандагиҳо мароми тоза дошта, имрӯзҳо бо ҷалби соҳибкорону шахсони ватандӯст иншооти нави таъиноташон гуногун сохта мавриди истифода қарор дода мешавад. ин лаҳза бо ҳамкорамон Марҳабо Рамазонзода ки дар ноҳияи Данғара қарор доранд мустақиман дар тамос ҳастем. марҳамат. марҳабо. ташаккур ҳамкорони азиз. дар зарфи 33 соли соҳиби истиқлолии мамлакат дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатнон корҳои ободонию созандагӣ идома дорад ва дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатнон дар ноҳияи Данғара низ корҳои ободониву бунёдкорӣ ҷараёни тоза дорад ва имрӯз ноҳияи Данғара яке аз маконҳои сайёҳони дохил ва хориҷи кишвар гаштааст. бинандагони азиз, ҳоло ҳамсӯҳбати мо ҳастанд муовини раиси ноҳияи Данғара Бегмуродзода Наврон. ба муносибати истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия корҳои ободониву созандагӣ дар кадом сатҳ қарор доранд? имрӯз дар ноҳияи Данғара дар асоси нақша чорабиниҳои 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама соҳаҳои иҷтимоии иқтисодии ноҳияи Данғара корҳо бо маром идома дорад ва дар ин нақша ба 222 иншооти соҳаҳои гуногун ба нақша гирифта шудааст ки танҳо дар соли 2024 агар ба соҳаи маориф назар кунем 16 иншооти соҳаи маориф сохта ба истифода дода мавриди истифода қарор гирифт ки дар ин барои истиқоматкунандагон ва хонандагони ноҳияи Данғара шароити хуб ва симхонаҳои барҳавои замонавӣ мавриди истифода қарор дода шуд ки ба зиёда аз 7000 хонандагонро ба таҳсил фаро мегиранд. дар ин аллакай оянда дар нақша чӣ қадари дигар иншооти соҳаи маориф ба нақша гирифта шудааст ки бояд то 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта мавриди истифода қарор дода шаванд? бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия муассисаҳои томактабӣ дар назар аст ки дар ҳар як деҳае ки чӣ хеле ки пешвои муаззами миллат дар паёми навбатиашон ироа карданд ва таъкид намуданд ки дар ҳар як деҳае ки зиёда аз 100 хоҷагӣ зиёд аҳолиро дар бар мегирад ҳатман як сохта ва истифода додани як муассисаи томактабӣ ва симхонаҳои замонавӣ барои хонандагон сохта мавриди истифода қарор дода шавад. аллакай ин ҳадафи нек дар ноҳияи Данғара аллакай амалӣ шудааст. дар ҳар як деҳа вобаста аз рӯи корбарӣ, лоиҳакашӣ, корҳои сохтмонӣ вобаста ба имконият ва дастгирии ҳамешагии соҳибкорон ин иқдоми нек аллакай амалӣ шуда истод. дар доираи ҳадафи чоруми миллии саноаткунонӣ бо суръати мамлакат дар ноҳияи Данғара сохтмони чанд корхонаву коргоҳи истеҳсолӣ ба нақша гирифта шуда имрӯз чанд адади он мавриди истифода қарор дода шудааст? чӣ хеле ки соли 2022 аз 2026 солҳои рушди саноати бо суръати мамлакат эълон гардид, дар ин замина дар ноҳияи Данғара то имрӯз аз соли 2022 ин ҷониб 8 корхонаи саноатӣ сохта ба истифода дода шуд ки дар ин зиёда аз 200 нафар шаҳрвандони ноҳияи Данғара ва берун аз ноҳия кор ва фаъолият доранд ва ба ҷои кори доимӣ таъмин мебошанд. ва дар соли 2025 дар назар аст ки 5 адад корхонаи саноатии дигар сохта мавриди истифода қарор дода шавад ки айни ҳол дар ин 5 адади дигар корҳои сохтмонӣ идома доранд. дар заминаи ин шумораи корхонаҳое ки дар боло қайд намудем умед дорем ки дар оянда барои зиндагии осоиштаи мардуми ноҳияи Данғара ва берун аз ноҳия шаҳрвандои шаҳру ноҳияҳои гирди атроф дар ин корхонаҳо омода кор ва фаъолият мекунанд ва аз ин сарчашмаи нави андозбандӣ ва ҷамъоварӣ маблағ ба буҷет даромади қисми даромади буҷет таъмин мегардад. ин ҳам бошад ба мардуми азизи мо боз як ҷойҳои кории нав ва зиндагии осоиштаро таъмин мекунад. ҳоло мехоҳам дар бораи барномаи рушди соҳаи иҷтимоию иқтисодии ноҳия суҳбат дошта бошем. барномаи рушди иҷтимоии иқтисодии ноҳияи Данғара
225 нақша чорабиниро дар бар мегирад ки ин ҳам бошад бо маблағи 2.4 миллиард сомониро дар бар мегирад ки то имрӯз дар ин самт зиёда аз 67% корҳо анҷом расидааст ва дар ин самт боз барои корбарӣ ва иҷрои босифати барномаи рушди иҷтимоӣ иқтисодии ноҳияи Данғара корҳо бо маром идома дорад. имрӯз саҳми соҳибкорон ва шахсони ватандӯст дар рушду номӯи ноҳия дар корҳои ободонии созандагии ноҳия чӣ гуна аст? таҳти ғамхории доимии пешвои муаззами миллат ва дар паёми навбатиашон пешвои муаззами миллат миннатдории хешро ба тамоми соҳибкорони мамлакат ва шаҳру ноҳияҳо изҳор намуданд ва соҳибкорони ноҳияи Данғара ҷавобан ба ғамхориву дастгириҳои пешвои муаззами миллат тавонистанд ки дар ноҳия аллакай корҳои ободониву созандагӣ аз ҷумла дар самти бунёди таваллудхонаҳо, муассисаҳои томактабӣ, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, дар самти роҳнигоҳдорӣ ва дастгирии оилаҳои ниёзманд дар арафаи иду ҷашнҳои санаҳои таърихӣ ҳамеша аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст ва шахсони саховатпеша дар ин самт дастгириашон ҳаст ва дастгирӣ мекунанд. Ҳама вақт дар паҳлӯи шаҳрвандони эҳтиёҷманд ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ноҳияи Данғара соҳибкорони ватандӯсти мо ҳастанд ва хизмат мекунанд. ташаккур. бинандагони азиз, ҳамсӯҳбати мо буданд муовини раиси ноҳияи Данғара Бек Муродзода Даврон. ташаккур, марҳабо.